салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. яке аз бозиҳои деринтизори ҳафтаи гузашта ин бархурди тими Ливерпул бо Челсии Лондон буд. ҳарчанд Челси дар миёни дастаҳои англисӣ андаке заифтар асту дар мақоми шашум ҷойгир шудааст, аммо гап сари Ливерпул мерафт ки бо Манчестер Сити барои мавқеи якуми ҷадвал ба қавле кашокаш доранд. дар ниҳоят дастаи Ливерпул тавонист ки бо ҳисоби 2-1 ғолиб ояд ва садри ҷадвали мусобиқаро соҳиб шавад. дар ин дидор яке аз голҳои бозиро футболбози мисрӣ Муҳаммад Салоҳ аз ҷониби Ливерпул ба ҳадаф расонид. ана ҳамин гол ҳарчанд аз пеналти буд, аммо барои Салоҳ як нишондоди рекордӣ овард. шумораи умумии голҳои Муҳаммад Салоҳ дар Премер-лигаи Англия ба 162 расид ки бо ин футболбози мазкур ба топ 10 нишонзанҳои тамоми таърихи чемпионати Англия ворид гардид. ҳоло Салоҳ ҳарчанд шумораи умумии голҳояш бо Джеремен Дефо баробар аст, аммо дар мавқеи даҳум ҷойгир шудааст. дар топ 10 рӯйхати нишонзанҳои таърихи Премераи Англия феълан танҳо Салоҳ ва Ҳарри Кейн имкони дар ин чемпионат бозӣ кардану шумораи голҳояшонро боз ҳам зиёдтар намудан доранд. дигарон дигар аз футбол канор рафтаанд. хулос дар мавқеи аввали рӯйхати мазкур Алан Ширер бо 260 гол меистад ки барои Салоҳ лозим аст ки дар Англия 98 голи дигар ба самар расонад то мавқеи аввалро сазовор гардад. дар ҷои дуюм Ҳарри Кейн бо 213 гол меистад ва Уэйн Руни 208 гол ба самар расонидааст. барои пул кор кардан аз пешгӯии футбол шумо имкон доред аз промокоди мо истифода баред. бозиҳоро пешгӯӣ намоед ва дар телеграм-канале ки дар комментария закрепид шудааст даромада бо промокоди 1x Фирдавс регистратсия намоед. вақте бо промокоди мо аввалин бор регистратсия мекунед шумо имкони 8000 сомонӣ кор карданро доред. як ҳолати аҷиб аз рафти футбол. феълан дар шабакаҳои иҷтимоӣ мухлисон навореро муҳокима мекунанд ки воқеан ҷолиб аст. дар бозии дастаҳои ПСЖ ва Страсбург мухлисон ҳолати ҷолиберо мушоҳида карданд. як сартарош дар вақти бозӣ ба як муштарии худ дар минбари майдон хизмат мерасонад. аслан дар минбари майдон ҳолатҳои аҷиберо мушоҳида кардан мумкин аст, аммо то ин ҳадде ки он ҷо маросими сартарошиву ришгирӣ равад надида будем. ё сартарош мухлиси ашадии яке аз дастаҳост ки дар ин ҷо муштарӣ қабул кард, ё мухлис ягон шахси пулдор аст ки сартароши худро ба ин ҷо овард, ё ҳарду. шаби гузашта шаби Барселона буд. онҳо дар бозии муқобили Севилия яке аз зеботарин рақобатҳои худро ба роҳ монданд. дар умум 5 гол заданд ки 2 голи онро Левандовски ба самар расонид. Пабло Торе ҳам дубл кард ва Педри ҳам бидуни гол аз ин бозӣ нарафт. хулас Барселона ғалабаи навбатии худро истиқбол гирифт, аммо аз ҳама чизи муҳиме ки дар ин бозӣ ба миён омаду минбари майдони мухлисони Барселонаро ба ларза даровард, ин баргашти Гави буд ки баъди муддати тӯлонӣ боз ба майдони футбол баргашт. Гави ҳоло зери раҳнамоии Ҳанс Дитер Флик бозӣ накардааст, аммо мутахассиси олмонӣ дар нишасти матбуотӣ ӯро таърифу таҳсин кард ва гуфт ки акнун бо Гави ба мо осонтар хоҳад буд. хулас Гави бо сабаби осеби ҷиддӣ 349 рӯзи расо ба майдон набаромада буд. ӯ моҳи январи соли гузашта аз ҳайати мунтахаби Испания дар муқобили тими Гурҷистон аз зонуяш осеб бардошт ва дар авҷи шӯҳрат аз майдони футбол муддати тӯлонӣ канор рафт ки ин метавонад ба рафти фаъолияти футболии ӯ таъсиргузор бошад. акнун 3 вариант аст: ё ӯ пурқувваттар шуда баргаштааст, ё мисли Ансу Фати, ё ҳарду. дастаи Манчестер Сити дар Премер-лигаи Англия аз моҳи декабри соли гузашта ки 2 моҳ пас як соли пурра мешавад то ҳол шикаст нахӯрдааст. дар бозии гузашта муқобили Вулверхэмптон кам тараки дигар боқӣ монда буд ки мусовӣ кунанд, аммо Стоунс дар охирин дақиқаи иловакардаи довар голи ғалабаоварро зад. бо дастаи 19-уми чемпионати Англия машаққати зиёд кашиданд, аммо билохира ғалаба намуданд. чӣ гуна дар боло гуфтем, дастаи Манчестер Сити қариб як сол мешавад дар Премер-лигаи Англия шикаст намехӯрад ва марҳилаи бебохтои ин тим дар ин чемпионат ба 31 бозии бидуни бохт мерасад ки ин барои дастаи Пеп Гвардиола марҳилаи рекордӣ ба ҳисоб меравад. ин марҳила метавонад ҳоло ҳам идома ёбад, чун бозиҳои дар пешистода бо Саутҳемптон, Борнмут ва Брайтон бар ин дастаҳо аст ки умедворам барои гурӯҳҳои Гвардиола онҳо гусфанди тайёранд. Лионел Месси хетрик кард. дид ки одамо голҳошон аз 900 гузашт
گفت منم یک مخلصان را عصبی کنم. در بازی مقابل نیو انگلند ریولوشن اینتر میامی با حساب 6-0 غلبه کرد و 3 گل آن را خود لیونل مسی به هدف رسانید. آخر بازیگر سیاره دیگر با دوبل خطریک‌های خود مخلصان فوتبال را شاد میکند. هنوز پس از انجام مسابقه دسته اینتر میامی را چمپیون کرد. عجیبی کار در این است که مسی در قسم دوم و در دقیقه 57 به میدان برآمد و با زدن 3 گل دست یافت. اکنون در 2 سال فعالیت لیونل مسی عنوان بهترین نشانزن تاریخ دسته اینتر میامی را در MLS به دست آورد. در این برابر با غلبه نوبتی دسته اینتر میامی آمار رکوردی امتیازها را در تاریخ جدول مسابقه به دست آورد. تا این دم یگان دسته در MLS چنین شماره امتیازها را به دست نآورده بود. باز نگوید که MLS چمپیوناتی سوست است. هیچ نه قد چمپیونات عربستان سعودی سطح دارد. در دایره بازی‌های دور هشتم سری ای ایتالیا دسته‌های یوونتوس و لاتزیو به مسافه هم آمدند. وخوری دسته‌ها در شهر تورین دایر شده با حساب مینیمالی 1-0 به فایده یوونتوس انجام یافت. در این وخوری 40800 نفر مخلص از نزدیک بازی را تماشا کردند. یگانه گل بازی را دفاعگر تیم لاتزیو ماریو گیلا در دقیقه 85 به طور غیر چشم‌داشت وارد دروازه دسته خود کرد. اینچنین السیو رامانیولی از هیئت لاتزیو در دقیقه 24 کارت سرخ گرفته بازی بدر گردید. همینطور تا هنوز یوونتوس در موسم امساله سری ا شکست ناپذیر باقی میماند. تیم شهر تورین حالا با 16 امتیاز در زینه سوم جدول مسابقات است. لاتزیو با 13 امتیاز در زینه هفتم و ناپولی با 19 امتیاز پیشگام جدول مسابقه میباشد. یادآور میشم که یوونتوس بازی نوبتی اش را روز 27 اکتبر در سفر مقابل اینتر و لاتزیو در همین روز در خانه با جنوا بازی میکند. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.